Дарман будам, лекин дар завод кор мекардам. Тамоми ами зиндагӣ бояд ман соҳиби хона шавам дар зиндагӣ. Вақте ки рӯзое мешид, роз дигар дар хобгоҳ зиндагӣ мекардам, пуле намебуд ки ман навхарам. Ай вая сир кардагиай Саид қатишӣ намегира, вая падарам фақат номи туро мегирад ки тез бихез биё, тез бихез биё. Сана бозӣ мекардему, ҷон медодему, мекардему, меомадему, вақти холии худро мерафтем, дар ҳамин шакархан мегзорандему, меомадем, ай худмон расход мекардем. Масалан, завод меомадаму, як столчаи майдак доштам, столчаи майдак. Бо дар чашмам айнак мемондаму, мешитам, саволо мекардам ки занг задан ки падарат ҷон ба ҳақ дам. Ки дӯстоне ҳастанд ки дасташонро мегирӣ ки дастатро намегиранд ку. Rahim Production. Салому алайкум дӯстон, ҳаводорони канали Rahim Production. Ин барномаи сирҳои ногуфта ҳаст. Имрӯз меҳмони барномаи мо ҳузур дорад яке аз устодои беҳтарини мо, Ҷурахони Шакархан. Хуш омадед устоди азиз ба барномаи мо ва таманнияти шумо ба кулли он нафароне ки моро тамошо доранд. Салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, мухлисони ҳаҷму ханда, тамоми мардуми ғарибе ки моро гӯш мекунанд, тамошо мекунанд. Як зайл, як дақиқае бошад, як сонияе бошад, як лаззати азиз мебаранд. ба ҳамаи шумо салом мегӯям. Худованди габонатон бошад ва чӣ орзуи ҳавас дошта бошед, ба ҳамаи орзу ҳавастон мирасед. Якум дуои ман ҳамин аст ва асло хори дӯсту душман нашавед. Амин. Беҳтарин устоди азиз. Ва тайёре ба қисмати саволҷавоби барнома гузарем. Мо тайёрем, бо ҳама чӣ тайёрем мо. Якум савол ба шумо чунин дода мешавад устоди азизу меҳрубони қадри мо. Каме дар бораи худ маълумот медодед ки дар куҷо тавлид шудагиен ва оиди худ каме маълумоти кӯтоҳ кард. Рости гап, ман соли 67 дар ноҳияи Кангур ба дунё омадам. Рости гап, аз ҳанӯз хурдӣ вақте ки ба дунё омадаму ақл дар сарам расид, фақат як фикри ҷодаи худ доштам ки бояд ман актёр шавам, бояд ман ҳунарманд шавам. Ва дар дилам ҳамин завқ монд, ва кӯшишу ғайрат мекардам дар ҳамаи вақте ки дар ҳамун мактаб ҳар як барномаҳо мешид, ҳар як бӯстонҳо мешуд, дар он вақтҳои давраи шӯравӣ бӯстонҳо мешид. Дар ҳамаи ҳамонҳо иштирок мекардам. Як саҳначҳои аҷибе мекардем, як вай хурсандӣ мекардем, вай мекардем ки мо бояд ҳунарманд шавам, бояд ҳамин ду пора дар як муза андохтам ки ҳунарманд мешавам. Рости гап, бо ҳамин мақсадам тамом кардем мактабро, бо ҳамин мақсадам омадем дар мактаби ҳунарҳои зебои Тоҷикистон дохил шудем, хондем. Беҳтарин. Ва қисмати саволҷавоб мегзарем. Сирҳои ногуфтаи барнома аллакай айномаш хабардор ҳастед устоди азизам? Чӣ сири ҳастай, нестай, ошкор карданаш. Ба саволҳо ҷавобот тайёр ҳастед? Якум савол ба шумо чунин дода мешавад устоди азиз ки аллакай ҳоз дар байни мардум бисёр гапай, бисёр гуфтугӯҳое ҳастад ки шумо аз группаи Шакархан ҷудо шудагин, яъне аз Саидҷон Идиев. Якчанд барномаҳои шуморо дидем ки мисол ҷудо аю саҳнача бозӣ мекунед ва дар чандин чорабиниҳо, дар чандин чизҳо дидем ки ҷудо байни ҳамдигар рол бозӣ намекунед, ҷудо саҳна бозӣ мекунед. Рост аст, рост. Ман рости гап бисёр барои мардум хай хизматам кардан ҳамин ҷоиз аст. Даст як инсонро гирифтан, ман ҳеҷ вақт намегӯм ки ман миннат мекунам ва даст як инсонро мегирам. ҳунарманд шудан ин кори осон нест. Якум ҳо мегӯяд то девона набошӣ актёр намешавӣ. ин ҳамин як касб ва як чия бисёр завқи баланд доштам, бисёр
Hanem guruhi Shakarkhan qati vaqte ki man roz diga institut ro tamom kardam, badi tamom kardan roz diga khudam tanha budam. Khudam tanha dar hamin shahr dar anai khobgaho zindagi mekardam. Yak zindagi pin ro basar mebudam roz diga ҳамин сирҳое ки мегӯям сирҳоро ман ҳозир гӯям мумкин аст. Як зиндагие буд ки гуфтанаш ҷоиз нест. Вақте ки ман ислот буд кардам, тамом кардам, ман дар завод кор мекардам. Заводи арматурни завод мегуфтам. Танҳо ҳунарманд будам, лекин дар завод кор мекардам. Тамоми ҳамин зиндагӣ як бай доштам, як ҳамин роҳ доштам ки бояд ман соҳиби хона шавам дар зиндагӣ. Дар ҳамин шаҳр бояд монам, соҳиби хона шавам, ҳунарманд шавам. Рости гап вақте ки дар завод кор мекардам, тамоми қувваамро барои кор додам. Заводи чугунбарорӣ буд дар ҳамин шаҳр. Аз дӯкипам то турисар ман саб сиёҳ будам. Вақте ки кор мерафтам, баъд задвижкҳои калон мебаровардем барои об. Рости гап вақте ки амонро сабират мекардем, ҷӯбаҷӯ мекардем, тамоми баданам сиёҳ мешуд, рӯям сиёҳ мешуд, фақат ҳам чашмоам метофт тамом. Вақте ки аз кор мебурамадем, рости гап меомадем, мардум маро медид, хай баъд баромадам, боз рости гап сару тана мешудем, обозӣ мекардем, вай мекардем, бо либосҳои вай мепӯшидем, мебуромадем. Вақте ки ҳамун шахсоне ки ҳамроҳам мехондан мегуфтанд ки дар куҷо кор мекунӣ, ман мегуфтам ман дар киностудия кор мекунам. Дар киностудия. Барои ки азобе ки дар он вақто буд кор мекардам, рости гап бачаиёш будем, нав институт тамом кардагӣ. Бо як шавқи баланд кор кардам. Як роҳ доштам ки бояд ман як кор карда як хонаи пайдо кунаму дар ҳамин шаҳр зиндагӣ кунам. Ва моила ба ин ҳам шуду ман соҳиби хона шудам. Рости гап хай кор кардам, сум ҷамъ кардам, якта хона харидам. Баъд хай зиндагӣ ба майда рафт. Дар он вақтое ки кор мекардам, рости гап кам-кам ҳамин роҳи ҳамин савдоро дар вақти ҳамин институт будан ҳам мекардам. Рости гап вақте ки савдо мекардам, гоҳ-гоҳ аз ҳамун масалан завод меомадаму як столчаи майдак доштам, столчаи майда. Бо дар чашмам айнак мемондаму мешитам, савдо мекардам ки зиндагиро пеш мебурдам. Зиндагӣ хеле майда. Вақте ки соҳиби хона шудам, рости гап зиндагӣ дигар шуд. Баъд як сол пас аз завод баромадам. Бо дар заводи пойафзулбарорӣ дар онҷо дар хонаи маданияташ кор кардам. Дар онҷо хеле чанд як сол дига дар онҷо кор кардам. Рости гап баъд оҳиста вақте ки соҳаи ҳамин хариду фурӯшро пеш гирифтам, тиҷоратро вақте пеш гирифтам, хай омадем бо дар ин ҷо як хай магазинро бо тарзи аренда меган гирифтем, кор кардем, майда хай зиндагӣ пеш рафт. Баъд рӯзе Абдулло меган гурӯҳи маҳфилро асозӣ омаду маро гуфт ки биёбарем як нақша бояд иҷро кунӣ. Як нақш. Ман гуфтам майлаш, чӣ нақше бошад? Вақте ки рафтем, дар онҷо Раҷаб Назар буд, дар он вақт дигар гурӯҳ ном доштанд инҳо. Дигар гурӯҳи ном доштанд. Гурӯҳи Шакархан де шумо дигар ном дошт ё маҳфилро? Ученда гурӯҳи Шакархан набуд. Дар он вақт таъсис ёфтагӣ набуда ин таъсисами ва ё дигар хеле ном доштанд. Вақте ки ман рафтам, дар ҳам як филм нақш бозӣ кардам, баъд ҳамун Раҷаб Назар режиссёри асосии ки ин лаҳзаҳои гурӯҳро ба вай гузоштааст ё Макарин Шакарханро, ҳамун нақши ман ба ҳамун режиссёр маъқул шуд. Гуфт ки ту бояд
як гурӯҳи нав ташкил кардиму дар гурӯҳи нав бояд матро даъват мекунем меоед дар инҷо иштирок мекунем. Ҳамин гурӯҳи Шакархан будааст. Баъд маро ҳамун режиссёр худаш даъват кард, рафтем дар гурӯҳи Шакархан кор кардем. Ростига ба соли 2000 то ҳамичана дар ҳамин гурӯҳи Шакархан кор мекардем. Хай кор мекардем, кор хай мерафт, баъзе нофаҳмиҳоам мешуд байни якдигар вай мешуд. Ана гурӯҳи якҷо будем, гурӯҳи Маҳфилоро, Шакархан, ино ҳамаш як гурӯҳ буд. Як гурӯҳ будем. Хай баъди баъзе низоъҳо байни якдигар мехизад ва инами гурӯҳҳо ба як ҷудошавӣ омада мерасад. И пеш аз ҳама ҳурмати эҳтироми якдигар аст. Вақте ки ҳурмати эҳтиром ки накардем, ҳамон гурӯҳ барҳам мехӯрад. Гурӯҳ барҳам мехӯрад. Гурӯҳ вақте эҳтиром накардӣ, вақте ки масалан як чиро байни худ тақсим накардӣ, ҳамон гурӯҳ барҳам, гурӯҳ нобуд мешавад, нест мешавад, не тақсим мешавад. Ана ҳамин гурӯҳи Маҳфилорое ки ҳозир аст, ҳамон ҷудо шудан аз мо, мо фақат Аҳлиддин мондем, Саид мондем, ман. Аҳлиддин, Саид, ман. Хай якҷоя кор кардем. Ана то ҳамин рӯза кор мекардем. Аки мақсад аз суде ме, мақсад аз суде ки масалан барои чӣ озим аз байн ҳамин рафтан ма саргузашта нақл мекардам ки чӣ хел ма ба ҳамин гурӯҳ шомил шудам, ба ҳамин гурӯҳ омадам, ба кадом азобо ба чизо омадам, ба кадом гурӯҳ шомил шудам. Ана рости гап ҳамин ҷудошавӣ мо дар ин ҷудошавӣ мо ҳамроҳ ҳастем, ҳамроҳ кор мекунем, ҳамроҳ нон намак мехӯрем, вай мехӯрем. Рости гап фақат ман худам рафтам. Вале дар ин ҷо ман бисёр вай шахсиятҳои пайдо шудааст ки ман фаҳмида истодам ки Саид вая сир кардагиай, Саид қатишӣ намегира вая сир кардагиай, тамонад ин хеле гапҳо нест. Хеле гапҳо дар ҷамъият ҳамаш баҳси мардум ки нисбати шумо устод сир кардагиай вая Саид қатӣ вай сир кардагиай вай кардагиай, ман ҳеҷ кас сир кардагӣ нест. Як чизи вай баромад, YouTube меган, YouTube ки ҳозир баромадааст. Ҳамн блогерое ки масалан ҳастанд, кор мекунанд, аз зиндагишонро пеш мебаранд, ростигап боварӣ дар ҳамин аст ки вақте ки мо ҳамроҳ кор мекардем, ҳамин як сайте ба номи Шакархан кушодем. Сайти Шакархан кушодем, гуфтем бародар ҳамин чизи шид нашид дар ҳамин сайт меистад, мегирем масалан байни якдигар вай мешавад, ҳамин гурӯҳа пеш мебарем. Мо гуфтем майли, мо розӣ, мо розӣ, мо ай ҳамаи кор розӣ, марҳамат, мо гап надорем. Ҳамин дастгирӣ бошад, мо дастгирӣ мекунем, ина мо хизмати шумо дам. Ростига вақте ки сайт кушода шуд, рафту, хай подписчико масалан рафтанд, масалан 60-70 ҳазор расиданду вай карданду. Хай вақте ки ма 7 моҳ 1 сол гузашт, ростига бай ҳамин сумам дарак нест, вайам дарак нест, сайтам дарак нест. Мо фақат мерафтем, саҳнабозӣ мекардем, ҷон медодем, мекардем, меомадем, вақти холии худро мерафтем, дар ҳамин Шакархан мегузарондем, меомадем, ай худмон расход мекардем, масалан фоида ягон чӣ нест. Баъд ростига фикр кардам ки ман ягон гап назадам Саидҷонро, ягон гап нагуфтам, хестам гуфтам ки худам ба худам фикр кардам ки ин хел намешавад, ин хел зиндагӣ пеш намеравад. Ман бояд сайти худамро кушоям, бояд зиндагии худамро пеш барам. Ман ҷудо шудагӣ нестам, мара ҳеҷ кас сир кардагӣ нест. Ман худам хестам, сайт кушодам, худам ростига саҳна сёмка кардесам, ина ҳамроҳи Раҳим Продакшн ки дастгирӣ карда истодааст. Мо аз шумо миннатдорем бародари азиз. Ташаккур устоди азиз. дӯстоне ҳастанд ки дастгирӣ мекунанд, бовар мекунӣ вақте ки дӯстоне ҳастанд ки дасташонро мегирӣ ки дастатро намегиранд ку, и дар зиндагӣ як вай аст. Мегӯянд ки вай хай бизнесмен, вай ҳама чӣ дорад, лекин алам дар дил мемонад. Як чизе ки дар дилат мемонад, инро ба шахси дигар гуфта наметавонӣ. Ман боварӣ дорам ки ҳам шахсое ки ҳастанд мефаҳманд мара ҳеҷ кас сир кардагӣ нестай. Ман худам баромадам, сайт кушодам. Ман ҳамин сайти ма ҷурахони Шакархан аст, дар омада тамошо кунед бародаро. Бо дастгирии Раҳим Продакшн, бародари азиз, мо кӯшиши ғайрат мекунем ки саҳнаҳои ҷолиб барои ҳар як тамошобини мо, барои анами мухлисоне ки дар ғариб ҳастанд, ғарибӣ ҳастанд. Шумо моро бовар кунед.
мо сайҷон қати ҷудо шудагӣ нестем, мо ҳарҷо кор мекунем, лекин ман ашк барои чӣ мерезад? Барои ҳамун шахсоне ки вақте ки дастгирӣ мекунаму лекин дастгирӣ намекунанд. Барои ҳаминам анам хел шахсҳо шумо бовар кунед мара. Ман худам бо ғайрати худам бо ёрдами Раҳим Production ҳамин ҷодаи санъата пеш мебарам. ҳеҷ вақт аз Саид ман хафа нестам. Ман хафа намешавам аз Саид, ҳеҷ вақт хафа намешавам. Бигзор Саидша пеш барад, ман сайти хидмат шудам, сайти хидмат бо ҳамроҳи Раҳим Production ки дастгирӣ карда истодааст пеш мебарем ва оло ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Бародарони назик, ягон фикри бад накунед дар бораи Манушсаид. мо ҳамроҳ ҳастем, ҳамроҳ нон мехӯрем, ҳамроҳ ҳастем. беҳтарин устод, беҳтарин устод. Дигам савол ба шумо чунин дода бошад устод ки аксария бисёртар як замоне як магазин доштем бо номи Шакархан дар территорияи 46 микрорайон. Ҳамин дуруст буд? Айни ҳол то ҳозира вуҷуд дорад? Хай худоро ҳазорҳо бор шукрона мекунем ки як роҳи тиҷората мо пеша кардем. Аз давои ҳамон студентиам, давои донишҷӯям ҳамин роҳа мо пеша мекардем. Ростигам ученда ҳамин одаморо ҷалоб мегуфтанд. Ё як чиз мегуфтӣ, мегуфтӣ да як қишлоқ да як ҷо мефурӯхтӣ, мегуфтанд ҷалобай, ҷалоб, и ҷалобай. ҳамин роҳи тиҷората вақта ҳеҷ вақт намефаҳмид. ҳамин худаш як тиҷорат буд. ҳозира вақтам ҳамун шахсиятҳое ҳаст. Инам мо мегирем бора ай дигар ҷо меёрем, дар ин ҷо мефурӯшем. Неки тиҷорат аст, ин ҷалобӣ набуд ученда. Мо бо ҳамин роҳа пеша кардем. Ростига ҳамин тиҷората ёд гирифтем, майдан хариди фурӯшу ва ёд гирифтем. Хай соҳиби ҳамин дукон шудем, дар ҳамин дукон кор мекунем. ҳазор бор шукрона мекунем ки ҳамин дукон моро мехӯрнаду мепӯшонаду ҳамин гурӯҳа бо пеш мебарад. ҳамин сайте кушодам як зайде ки як миқдоре ки аз ин мечакад дар ҳамин сайт ростига расходуш мекунӣ. Ростига меравад ки ҳамин сайт кушода шаваду мардуми ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон як ҳаҷми хубе тамошо кунаду як лаззате барад аз зиндагӣ. пеш ай сомонаи сайти хизмат кушода ба номи ҷурахони Шакархан қати устод Саидҷони див кор фаъолият мекардед. Финансировати группа яъне маблағаш аз ҳисоби шумо ба? Ростига то анамун сайте ки кушода шуд, то сайта чӣ қадар саҳнае ки мо ба навор мегирифтем, ҳамун расходи ҳамон масалан бензин дар кор буд, масалан я бетпулӣ, ҳамин чизо ҳамаш аз ҳамун ҷайби ман буд. Ман мекардам, ҳисоби ман буд. Ташкил мекардам хона ҷо ҳамаро худам ташкил мекардам. Мерафтем масалан ба навор мегирифтем, меомадам бо хай розишо мекардам, мерафтам ки ҳамин саҳнаҳои моро масалан ҳамин мардум тамошо кунад, як зали яловат барад, як пешравӣ шавад мегуфтам. ҳамаи ҳамин расход аз худам буд. айни ҳол бобои аҳлидин ҳамроҳи кадоми шумо кор мекунад? Бобои аҳлидин рости гап ҳамроҳи ман аст. ҳозир камтар вай бетоб шудааст, камтарак маззааш нест. Рости гап мо дар якчанд саҳна гирифтем, моро хоҳиш мекунем, хай занг мезанем, қатиш ҳамроаш суҳбат мекунем, мегим хай бародар биё, мега камтар маззаам нест, камтар соз шавам меоям, албатта бароваргирӣ сар мешавад. Хай ҳозир рости гап як ҳамроҳам як шахсияти дигаре гирифтам. Рости гап бисёр як типаж мегем, як типаж, як шахсияте ки мувофиқи ҳамон худам аст, ҳамроҳи ҳамон камтар саҳнаҳо бозӣ карда истодем. Хай бо насиб бошад, кӯшиш ғайрат мекунем ки аҳлидинро биёрем бо ҳамроҳ масалан як группаи беҳтарин, як группаи сарҷам ташкил кунем, як гурӯҳи ки масалан ира бошад бо дастгирии худат бародар. Мо аки бародар гуфтад, рости гап худат дар он вақтое ки мо кор мекардем, худат рафта будӣ, мара гуфта будӣ, суҳбат карда будем ҳамроҳ, гуфтӣ ки якай ҷурахон биёравем, ман сайт мекушам барои ту. Ман гапи тира нагирифтам, ҳамчун агар гапи тира мегирифтам, ёддоред хати устод Саидҷони дар филармония кӯдакбачагонаи кӯдаконаи мара ман гуфтам не, ман ҳамин Шакархан қатӣ то ба охира мерам, хай на сайт кушодем,
насиб боша хаем қати мерем мо якҷоем дастгири якдигар дем ростига ба ҳамун гапи хӯзидагиам пушаймон шудам ҳам вақт агар меомадам ҳозир мумкин бо сайтҳои мо дигар хел мешуд кори мо дигар мешуд зиндагии мо дигар мешуд хай тозе ки нав омадем як моҳ шуд аз якни моҳ шуд ҳамроҳи ту ана ҷумида истодаем ай иншоалло насиб ҳами худованд моро бенасиб намемонад кӯшиш мекунем ғайрат мекунем ки якҷоя кор кунем якдигар фаҳмӣ кунем ман медонам ки худо бениҳоят шахси хуб ҳастӣ моро мефаҳмӣ мо ҳам шуморо мефаҳмем дар ҷиҳати ҳам якдигар фаҳмӣ кор бори мо пеш меравад ташаккури зиёд ки устоди қадар моро қадр мекунед ҳамчун шогирд ҳурмат мекунед иззат мекунед мо ҳам низ шуморо болои сар мегардонем ҳурмат мекунед иншаалло ва боз мегзарем ба қисмати саволҷавобо бисёри вақт дар бисёри ҷоҳо мегӯянд ки ҷурахон бо як миллионера ихели пула ҷудаи санад намеёвад шояд ба дигар корҳо машғул бошад ҳамин гапҳо ба хиёлам ба сару садои ҳамин гапчо ба гӯши худам мерасад мегӯянд албатта рости гап ман вақте ки гуфтам кохи баъди ҳамон завод баромадам як столчаи майдак доштам аз ҳамон вақт бизнес мекардам ва тиҷорат машғул будам ҳай дар он вақто масалан ҳар як гӯем ки аз сақич саркардагӣ ҳамин бизнеса то масалан ба ҳамин магазин оварда расондам барое ки ҳамин роҳи ҳамин тиҷората аз ҳамон вақт ман ки ёд гирифтам майда масалан ҳамин шахсиятҳомро бовар кардан магазинҳоро ба вай додан ки марҳамат на магазин биги кор куд масалан ҳамин суморо биёбтез зиндагита пеш бар рӯзига магазин гирифтем аз ҳамон вақт кор кардам тиҷорат кардам меҳнат кардам бо меҳнати ҳалол ба ягон меҳнати дигар надорам хай санъатам ҳунармандиам як вае ҳаст ки хай ростига вақте ки ҳамин гурӯҳи шакархандро шинохтан бо як меҳрубонӣ бо як вай хеле шинохтан вай кардан хай ҳамин аз рӯи санъатам мо ростига мерафтем хай медоданд мардум ҳурмат мекардан эҳтиром мекардан ячним чӣ медоданд хай зиндагӣ пеш мерафт рост аз роҳи тиҷорат ман фақат тиҷорат мекунам тиҷорат дорам мо не миллионерам не чим ман мардаки оддиим хоксорум ҳама қати ягон миллионер нестам ман тиҷорат мекунам меҳнати ҳалол мекунам зиндагӣ ва пеш мебарам беҳтарин устодҷон ҳолатҳое буданд ки дар ягон ҷашн маросимот дар ягон тӯй дар ягон маърака ба ягон нафар шумо писанд наоед мисол ҳаст ки нафарое ки мисол рӯпар мекардӣ шояд пиён бошад ё маст бошад ягон маъракае ки шуморо напазируфта бошад ҳамин хелолатҳо шудагиа рости гап ҳаст хел шахсиятҳо бисёранд вақте ки мо дар куҷо буд дар темурмалик дар райони темурмалик дар як тӯй баромад мекардем як латифа буд як латифаро ман гуфта истода будам ба як шахси дар онҷо задагӣ намедонам пиён буд ба чӣ буд ҳамин латифаро вақте нақл мекунам хеле мо медонем ина охирша ина охирша медонем марда гуфтам хай хаб кун ту медони майла ман мардум да фаҳмондестам охир нагӯйра мо охирша медонем ти хел накун гафтем иҷа биё иҷа бугу не ман наметавонам хел гуфтам бугу охирша бугу ина маз нашд ҳамита писанд наёмадам гап зад гуфтам хай на мардум да фаҳмон не ма гап зад наметавонам хай ман гуфтам агар хаб ки ман гап занам бо ҳами гап мезанам ки бо гап мезанам ира медонем баъд ман соҳиби туя гуфтам ака микрофон гуфтам рафтинам гап занам гуфтам ман рафтам буромадам ин туйда табом хираши тамоми мардум дигар ҳама одама нафрат хонданд ҳамун шахсияте ки масалан хеле гап зида буд ҳама мардум диққатшон мама буд ҳама гӯш кеса буд хандиса буд ҳама одама нафрат хонданд ростика ман буромадам табом яна буд хира шид ки дигар баромад карда натонистам дар онҷо ана ҳамроҳ будан намедонам задан дая мошин сувор кардан
و هیچ کدام رفته بود کجا رفته دیگه او هم کورسای همون شهر بوده هم کورسای شهر این هم کورشیدگی دیگه کجای ده مثلا ما برآمد کردگیم ما کردگیم مردم باید زفت بلند قبول میکردم و یک مهربانی مثلا صحبت میکردیم در زندگی شده حالتهایی که ایگون عذاب زندگی ایگون دوست ایگون رفیقه ایگون پستی زندگی که هر گویی که همون چیز در یاد نزنه ایگون چیز هم ببینی سببای همون روزای تر غمگین کنم بود هم که روزای سختی روزای پسترین روزای درد غم روزای عذاب روزای عذاب روز دیگه دورای دانشجویی یک وقتی بود که روز دیگه مرا پدرم در ساختمان کار میکرد ساختمان رابوچی بود وقتی که خونه میرفتم من ای پدرم پول نمیگرفتم برای که ما در خونه 11 نفر بودیم هم پولی که بود فقط برای خونه حساب میشد من در وقتی میخوندم با استیپندیای لنینی میخوندم در اینجا 50 سومون میگرفتم وقتی که پدرم پول میدم میگفتم پدر جون در کار نیست بچه میگه خیر اپلیت چی میشه آخه بگیر اپلیت کن گفتم نه پدر جون ندارم وقتی که روزوی میشید روز دیگه در خواب زندگی میکردم پولی نمیبود که من ناخرم نانی قاب میخوندم من وقت باور کردم در دورای مشوروی میشدم وضعیت هایی میشد که مثلا در همون خوابگاه روز دیگه نانهایی که قاب میکردیم هم رو میخوردیم و باز زندگی رو خیلی پیش میبردیم مثلا خوندن در کنم با یک وای میخوندیم خیلی وقتی که مثلا با بهای اعلا خوندم وقتی که استیپندیای لنینی میگرفتم کم در زندگی با دیگر شد در وقت 50 سوم یک سومی بود که یک ماه زیاد زندگی میکردیم یک نون 20 تیم بود 20 تیم یک نون بعد زندگی خوب شد روز دیگر همین خیلی روزهای سخت هم وقت میگذروندم روزهای سخت هم وقت بود و وقتی که آخر اون روزی که مثلا روزی سخت‌ترینی من باز همون روزی بود که وقتی که پدرم در جان با حق بسپرید با من زنگ زدن که خیز تیز بیا که فقط تو سراغ داره همین پدرم فقط نامی تو رو میگرد که تیز بخیز بیا تیز بخیز بیا وقتی که من سحر بربخ خیستم رفتم رو سیگار خواستم که دیداری پدر رو بگم اما چی رو بگم بگم که فقط جورا اومد جوراخون اومد فقط تو رو میپرسید بگم این روز سختی رو من هی وقت از یاد نمیبرونم برادر عزیز حضور هیچ گم نیست اما میسر نشدید با دیدن پدر در زنده بودنش وقتی که ما در رو رفتیم ماشین مسئلهش تمام شد مسئله روغن ماشین تمام شد همراه دادرم بودم گفتم حرکت کنم دادرم گفت که حرکت نکی همین من تو روزی از کار میبراید بودم من روغن نیست بود و زنگ زدم که پدرم سوزه است ها گفت سوزن فقط تو رو پرسیده بودم تیز بخیز بگم ترا پرسیده بیو بخیز بیو اومده سیم داره هم روسیگا با می اسکی گذاره گذاشتیم همی
ваҳдат гузаштем Сирхтепара баромадан да дига ҳамунҷа мошин истод. Аз ҳамунҷа бо гаштам омадам, ай ваҳдат руған гирифтам бурдам, дар мошин рехтам, ҳамин мошина шиштем, занг задан ки падарат ҷон ба ҳақ дам. Наметонам ба ҳамун хона ма чӣ хел рафтам, чӣ хел ба хона даромадам. Як рӯзи ҳамин сахттарине ки масалан ҳамун падарам мехост ки мара бубинад бо як чеҳраи, бо ягон сухане гӯяд, не ки насиб намудааст. Насиб намудааст ки ман падарамро бинам, як суҳбате ҳамроҳаш кунам. Рӯзи сахттарин ҳамин рӯз буд бародар ки ҳамин хел гуфтааст ки ҷурахон омад. Ва гуфта ҳа омад, дар берун аст. ҳамин гапа мешнававу ҷон ба ҳар метиҳам ки бачам омад. Дидем хеле рӯзҳои сахте ки масалан аз сар гузаронидем, ҳамин рӯзи сахт буд бародар. Дар оила чанд касе? Дар оила 11 нафар, 4 духтар ҳастем, 7 писар. Модар айни ҳол аст? Модар ҳаст, худоро шукр, модарам аст. Фарзандон соҳиби бахту тахт? Фарзандо ҳастанд. Шумо худоашон фарзанд доред? Ман худам 6 фарзанд дорам, 4 духтар аст, 2 писар. хай зиндагии хуб дорам, оилаи хуб дорам, ҳурмат мекунанд, эҳтиром мекунанд. Модари хуб дорам, модари меҳрубон дорам. дар зиндагӣ хай хуб аст. Дар вақти роли саҳнавозӣ ҳамроҳи занҳои, ҳамроҳи актрисаҳое ки нақш меофарӣ, дар хона янга сиёсаташ баланд намешавад? хай кадом зан рашк надорад, ҳамаи зан рашк дорад. ҳамаи зан мегӯяд, мемонад. рости гап, оилаи ман барои саҳнаи ман саҳна офаридану барои чақа нест. Беҳтарин. барои сиёмку масалан ба наморбарӣ мерем, чӣ мерем, ягон вайдат ягон гапе вай намегӯяд. барои саҳнаи ман, барои қатӣ масалан чӣ вақт қатии қаббозӣ мекунӣ, чӣ вақт қатии хелӣ мекунӣ, чӣ вақт тура занак мегӯ, чӣ вақт хелӣ, ягон хелӣ гапҳо ман оилам нафаҳмидам. ман гуфтам барои санъаткора гирифтам, барои ҳамроҳи санъаткор зиндагӣ кардан, ин дили сангин дар кор. Шумо нағздида гирифтагин? Ошиқӣ. Дили сангин дар кор ки масалан вақте ки мефаҳме ки ҳамин ҳунарманд аст, гирифтаиш бояд зиндагӣ яъне ҳамуд равад ки масалан ту дар санъати ма чақа нашавӣ. Албатта. ҳеҷ вақт дар санъати ма, оилаи ман чақа нест. чизе ки мекунам ягон байни мо ягон шарушур нест, ягон гапе нест. ҳозир тинҷа ёзира шуда. дар анҷоми суҳбат як латифа барои кулли тамошобинон гап мезане ки аввал то охир барнома ҳама дар дадам буд, то охир дар ҳама шод гардонем. албатта узр мехоҳам ҳамватанони азиз. ҳая дарди ғаме буд ки аз дили ман баромад. узр, боз як бори дигар узр. вақте ки дард ҳаст, алам ҳаст, худатро қапида наметавонӣ, ашк ҷорӣ мешавад. ба кулли мардуми Тоҷикистон, бо ғариб бачаҳо ҳама вақт хурсандӣ, хушбахтӣ мехоҳам. ду ошно будиянд, ошнои лочак. баъдаш гашта гуфта ки бародар, ман ҳамин хар бори мехӯрам, хис бори хо мерам, саг бори харобам, чӣ кор кунам? ай ошнош гуфта, медонӣ чӣ кор карда накун? мега чӣ кор карда накун? бояд гов бори бихӯрӣ ва фарқ мешавад. беҳтарин устод, ҳазор раҳмат, миннатдор ҳастам ки сухани моро рад накардем. айхиди корхона хестем ба даргоҳи офиси мо, яъне ҷое ки мо аҷа ному намак мехӯрем, ҳозир овардем, сухани моро рад накардед. миннатдори худамро ва миннатдори аҳли группамро ба шумо мерасонам ва умедвор ҳастам ки дар оянда бениҳоят саҳнаҳои хуб, саҳнаҳои ҷолиб ва як группаи беҳтаринро барои худ пеша мекунем ва ба кулли тамошобинона беҳтарин саҳнаҳоро муҳайё мекунем. дар анҷоми суҳбат чӣ гуфтанӣ ба кулли он нафароне ки тамошо дорем? рости гап, хеле дард аламро сабук кардӣ. ҳамун шахсе ки дар дарунаш ғам бошад ку агар барояд
бо хеле ҳамун шахс сабук мешавад. Рӯзгар Раҳимҷон, Раҳим Продакшн, Раҳимҷон мегем мо ҳамроҳат ки ҳамкор ҳастем. Ту бародар шахси аввалине ки дасти мора мане ки гирифтӣ овардӣ, гуфтӣ ки биё чизе ҳаст ай нестай, биё ман ҳамроҳи шумо кор мекунам. Ягон инсон нагуфт, фақат худат гуфтӣ. Ман айти миннатдорам бародар. Ман аз замин то осмон аз ту миннатдор ҳастам. Мо туро ҳамчун додари қиёматӣ мегӯем. Додар ҳастӣ ва ба кулли мардуми ҷумҳурӣ, ба тамоми ғарибачаҳо, ба тамоми модарон, ба ҳамаи мардум ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки дидаед ки ватани мо рӯз ба рӯз, тоҷикистони зебои мо, тамоми ҷумҳурии мо рӯз ба рӯз зебо шуда истодааст. мо аз анамин сарвари азизамон президенти муаззам Эмомалӣ Раҳмон бениҳоят миннатдор ҳастем ва бигзор ки худованд нигаҳбони ҷаноби олӣ бошад ки анин ватани зебои моро рӯз ба рӯз зебо карда истодаасту тамоми халқи мо ором аст, тинҷ аст, анин ҳавои мо софу беғубор аст. худованд дар хонадони шумо туй бошад, тамошо бошад, хурсандӣ бошад. ва гуфтание дорам ки ман ба бӯи ҷону ҷонон зиндаям, чун умеди рӯзгорон зиндаям. ман киям? ҳар лаҳза мепурсӣ зи ман, тоҷикам, бо Тоҷикистон зиндаам. худованд нигаҳбонтон бошад. Ташаккур дӯстони азиз. Дидед ки як аз устоди азиз, устоди меҳрубон, як чизое ки дар дилои қалби ин устоди азиз буд, мо кашида ба ҳар яки шумо баровардем. ин ба ҳамон хотир буд ки шумо хостед ҳамин чиза маънои барномаи Сирҳои Нуқта ҳамон чизе аст ки чизе ки дар пишти парда, зиндагии пишти пардаи устодро мо барои шумо ҳар як қисса, ҳар як азобҳои буд барои шумо қисса кард, шунавиден, аллакай тамошо карден ва кадом саволҳои, кадом дархостҳое ки агар мо дар устод дода натонистем ё аз ёдмон баромадагӣ бошад, шумо дар комментар нависед. Иншааллоҳ ма боварӣ дорам ки бо ба ҳар як саволи шумо устод бо дар барномаҳои оянда бо посух мегардонад ва фикри худро дар комментар нависед. Оиди устоди азиз, оиди Саҳнош ва канали устоди азиз дар ютуб Ҷурахони Шакархан дар омада подписатсия кунед, обуна шавед ва мехоҳам фикри шуморо фаҳмам ки дар барномаи оянда киро даъват кунед. Дар комментар фикри шуморо интизорам. Худо нигаҳбон то барномаи оянда.